баъдан метавонед ки мисол аз паси кор бишен, дидем ки роҳҳои туғрия, роҳҳои правилният ва шумо аз ӯ шаҳр мисол ба Москва сафар мекунед, меоед дар Telegram подписатсия кунед ҳатман. салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азизу гиромии қадр, мо ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем ва имрӯз як хушхабара ба маълумоти шумо мерасонам ки бисёртар ба муҳоҷирон тааллуқ дорад. ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат то охирша тамошо кунед. Тамошобинони азизу гиромии қадр, чӣ хеле ки медонед, тибқи тағйиротҳои нав дар Федератсияи Русия тамоми муҳоҷирони корӣ бояд ки трудовой договор кунанд ва патентҳошон қатъи ба МВД уведомление рӯй кунанд. хоб бисёри нафарҳое ки частни кор мекарданд ё ки разнарабочи дар ҳар куҷо кор мекарданд, мисол ҷои аниқ надоштанд ки бо ҳамун ширкат мисол шартномаи меҳнатӣ кунанд ва баъдан уведомление рӯй кунанд. мо имрӯз як нафара тавсия метиҳем бародарои азиз ба шумо ки шуморо дар як ҷо ба қайд мемонад, шартномаи меҳнатитон мекунад, яъне трудовой договортон мекунаву патентҳои шумо аннулироват намешавад. бародарои азизу гиромии қадр, рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, дар WhatsApp-аш ҳатман аз номи мо гап занед. вақтитон ҳамсӯҳбат бишен, ҳамаша ба шумо мефаҳмонад. ин мақсад ба хоҳиши шумо. агар ки ҳамсӯҳбат шиден, мисол ба гапош бовар ки карден, хостен, баъдан метавонед ки мисол аз паси кор бишен ва шартноматона бибанден, патентҳои шуморо аннулироват накунанд. дидем ки роҳҳои туғрия, роҳҳои правилният, баъдан хитон хулосатона меброрен, мақсад проблемаи мақсад трудовой договор доштанатона ҳал мекунен ва патентотон 100% оригинал мегарден. хоб тамошобинони азиз, акнун комментарияҳое ки нависонден мо мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. як савол буд, хостем аз шумо ҷавобша фаҳмем. утилизатсия мошина кунем, ба мошин Россия рафта метавонем ё ин ки не? яъне дар ҳолате ки шумо утилизатсия мекунед, дар назар дошта бошед ки баъди утилизатсия кардан шумо аз граница биромадан метавонед ё ин ки не? бале бародарои азиз, бе ягон мушкилӣ метавонед ки аз граница биброед. як каси дигар навишонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. бозии навтона сар метиҳен ё ин ки не? дига ҳамихе хаб шидак. призора тақсим кардесен? бале бародарои азиз, финале ки аз юристиҷаи буд гузарондемша ва дар Telegram канал мо видеоҳои приз тақсимкунира партофтесем, метавонед дуромада тамошо кунед. силкаи Telegram дар комментария закрепит кардаге, бидроед ҳамунҷо подписатсия кунед ва оиди бозии нав ҳозира шуда ҳичи гуфтан наметавонем. Тоҷикон TV нависондай: ака ассалому алайкум, ман уведомление надорам, чӣ хе гирем илтимос? уведомлениеро намегирӣ бародари азиз, яъне ки ту трудовой договорта ана қатъи ҳаму патентит ба МВД уведомление рӯй мекунӣ бародари азиз. як каси дигар навишонда: ассалому алайкум ака, 1996 хизмат мебарам, 27 соларо пур кардагӣ набошад. 27 сола шидагӣ набоша агар, бале мебаранд. лекин агар 27 шида боша, аллакай ҳамун зодрӯзе ки 27 сола дуромадагӣ гузашта боша, аз навбат ба хизмат аллакай озод мешавӣ. дар ҳамин комментариҳо чандин нафарҳои дигар оиди як чизе навишонданд ки мисол мегирем, агар дар ягон шаҳри Федератсияи Русия шумо ҳуҷҷат кардагин, қарор дорен, патент гирифтагин ва шумо аз ӯ шаҳр мисол ба Москва сафар мекунед, меоед ва дальчи дар Москва кору фаъолият карданӣ мешавед. оё ҳуҷҷатҳои шумо дар ҳаминҷа ба кор меояд ё ин ки не? мутаассифона не бародари азиз. шумо дар ҳар куҷое ки қарор доред, дар ҳамунҷа зиндагонӣ карданӣ бошен агар ё кор карданӣ бошен, ҳуҷҷатҳои шумо бояд аз ҳамун ҷои қарордоштатон гирифта шуда бошад. агар барои 2 рӯзаву 3 рӯза ҳамчун меҳмонӣ рафтанӣ бошен ба ягон шаҳри дигари Россия, бале дар ин ҳолат мешавад, ҳуҷҷататон ба кор меояд. як каси дигар навишонда: додарҷон, зуд барнома кунед. бовар кунед, доимо интизори барномаҳои шумоем. мо кӯшиш кардесем ки ӯ каналмон маҳкамам бошад, лекин дар ин канал ҳар рӯз видео кунем ва пешкаши шумо кунем. аз тарафи шумо дастгирӣ шава, ҳамун канали юристиҷаи бори дар ин каналам ҳар рӯз видео биромадан мегирад. як кас навишондаи рӯйхати ғолиборо партоен. рӯйхати ғолибо дар Telegram канал партофтагиай бародаро. дар Telegram подписатсия кунед ҳатман. хоб тамошобинони азиз ва гиромии қадр, ба ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. агар ягон саволи иловагӣ дошта бошен, метавонед дар комментария бинависонед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.